салом алейкум ба бародарони ғариб. Инаки инам хеле жола задестай дар ин Москва. ҳаво хунук омадай тобистон. Тобистон хунук шидестай. ина бо ин касали хитоӣ омад дар Москва. Чанда бачаҳои ғарибмон хай вафот карданд. бачаҳо, ман аз шумо як хоҳиш дорам ки нарен Тоҷикистон. то ҳамин касал тамом шуда нарен Тоҷикистон. мақсад фикри падару модартона кунен, апу хоҳаротона фикри амора кунен ки шутоби касал биравад Тоҷикистон. вазъияти падару модаромон қин мешавад. барои ҳамон бачаҳо ҳама тарафа эҳтиёт кунен, раҳу рӯда мебуроен эҳтиёт кунен барои фоидаи худтон. хай насиба тақдираш дад мекунем ки чӣ гап меша. хай тоқат кунен. худованд ҳамин бандаша нағз мебинад ки сабру тоқат кунад. вай беҳтарин бандае ки худовандай. барои ҳамон бачаҳо хай яка ҳамин хеле зиндагӣ пастӣ баландӣ дора. барои ҳамон тоқат кунен ҳамаша. баъд салом алейкум ба ҳамаи бародарони ғариб. зинда бошен. фақат ай худованд зора кунен ки шутоби ҳамин касал ай байн бирава, гум шава, ки шутоби бачаҳомон азоб накаша.